салом бинандагони азизи радиои озодӣ. Нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро дар ҳафтаи нав тақдими шумо мекунем. имрӯз 27 март аз он хоҳем гуфт ки маҷлиси миллӣ дастур додааст то оварии баланддошонаҳои навбунёд ба заминларзаҳои эҳтимолӣ таҳқиқ шавад. додситони ҳарбии тоҷикистонро муаззаф карданд ки пеши роҳи қонуншиканиҳо дар даъвати баҳорӣ ба хидмати ҳарбиро бигирад. толибон иддао карданд ки волии балхро шаҳрвандони тоҷикистон куштаанд ва дар туркманистон интихоботи парлумонӣ баргузор шуд. хабарҳои дигар ҳам дорем. маҷлиси миллии тоҷикистон аз додситони кул хостааст ки тобоварии баланддошонаҳои навбунёд ба заминларзаҳои эҳтимолиро таҳқиқ кунад. дар қарори маҷлиси миллӣ ки пас аз ҳисоботи додситони кул ба ин маҷлис рӯзи 17 март содир шудааст, гуфта мешавад ки бо дар назар дошти заминларзаҳои харобиовар дар минтақа, додситонӣ бояд риояи қонунҳои шаҳрсозӣ, масъолаи сохтмониро пурзур кунад. додситони як ниҳодест ки риояи қонунҳоро дар кишвар назорат мекунад. ин тасмим дар ҳолест ки дар як ҳафтаи ахир дар тоҷикистон ду маротиба замин такон хӯрд. дар заминларзаи шаби 23 март беш аз 300 хона ва иншооти ёрирасон дар ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ хароб шудааст. 53 манзили зист қисман зарар дидаанд. тибқи ҳисобҳои пешакӣ бар асари заминҷунбӣ ки шиддати он дар марказаш 5-6 дараҷа буд, 3 сокини Масчоҳи кӯҳӣ, 2 мард ва як зан ҷароҳати сабук бардоштаанд. ба иттилои мақомот ин заминларза боиси қисман вайрон гардидани 27 хона дар минтақаи Рашт ҳам шуд. пеш аз ин 21 март ҳам дар тоҷикистон заминларза бо шиддати 5 дараҷаи рихтер рӯй дод ва мардум аз тарс хонаҳои худро чанд соат тарк карданд. моҳи феврал баъди заминларза дар Туркия мақомоти кумитаи сохтмон гуфта буданд бо таъсиси як комиссион ба санҷиши биноҳои навбунёду баланддошона дар Душанбе сар кардаанд. ба додситони ҳарбии тоҷикистон дастур шудааст ки назорат дар кори комиссариатҳои ҳарбӣ ва комиссияҳои даъват ба артишро пурзур карда барои роҳ надодан ба қонуншиканиҳо қарорҳои зарурӣ қабул намояд. ин нуқта дар маҷлисе оид ба даъват ба хидмат бо ширкати раҳбарони ниҳодҳои низомии кишвар садо додааст. дар ин ҷаласа додситони ҳарбӣ муаззаф шудааст риояи қонун дар бораи хидмати ҳарбиро дар комиссияҳои давлатӣ назорат кунад ва ҳамчунин барои пешгирӣ аз ришвагирӣ ва ҷинояткорӣ чораандешӣ намояд. фармони даъвати баҳории ҷавонон ба сафи нирӯҳои мусаллаҳ 1 март имзо шуд ва қарор аст сар аз 1 апрел то охири моҳи май ҷавонони аз 18 то 27 соларо ба хизмат ҷалб кунанд. дар ин даъват ҷавонони солҳои таваллуди 1996 то 2005 сафарбар мешаванд. шикоятҳо аз қонуншиканӣ ба ҳангоми даъват ба артиш дар кишвар зиёд садо медиҳанд. дар даъватҳои гузашта шикоят аз ҳолатҳои маҷбуран ба артиш ҷалб кардани ҷавонони бемор ва бо шеваи гуногун зери фишор қарор додани наздикони ҷавонони тақрибан аз ҳама минтақаҳои кишвар ба дасти радиои озодӣ мерасид. дирӯз дар Туркманистон интихобот ба парламенти нави ин кишвар баргузор шуд. ниҳоди нави қонунгузор аз 125 вакил дар як палата ва ё маҷлис иборат хоҳад буд. пешбинӣ мешавад ки парлумони нав бо тасдиқи амру фармонҳои раҳбари миллат президенти собиқи Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов ва писараш президенти кунунии Туркманистон Сардор Бердимуҳаммадов машғул мешавад. рӯзи якшанбе райдиҳандагони туркман вакилони маҳаллиро низ интихоб карданд. комиссияи марказии интихоботии Туркманистон мегӯяд дар овоздиҳӣ каме беш аз 91% райдиҳандагон ширкат карданд. созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ва идораи ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсон як ҳайати хурди нозиронро барои муроқибати интихобот ба Туркманистон фиристод, вале таъкид кард ки ҳайат ба назорати овоздиҳӣ дар ҳавзаҳои интихоботӣ машғул намешавад. толибон иддао карданд ки дар қатли волии дастнишондаи онҳо дар вилояти Балх тоҷикистонии узви Доиш низ даст доштааст. мавлавӣ Муҳаммад Довуд Музаммил волии толибон дар вилояти Балхро рӯзи 9 март дар назди идорааш дар маркази вилояти Балх куштанд. дар ин ҳамла 2 нафари дигар кушта ва ба гуфтаи расонаҳои маҳаллӣ беш аз 30 каси дигар маҷрӯҳ шудаанд. раёсати иктишофии ҳукумати толибон рӯзи 26 март дар саҳифааш дар Твиттер хабар дод ки дар робита ба қатли мавлавӣ Муҳаммад Довуд дар амалиёте дар Балх 3 узви муҳими Доишро куштанд. ба гуфтаи мақомоти толибон мавлавӣ Зиёвиддин фарди шумораи 2 Доиш Абу Умар Африди, як узви шӯрои шохаи хуросонии Доиш ва устод Салмони тоҷикистонӣ яке аз
مسئولین آموزش‌های نظامی داعش از بین رفتند. درستی ادعای طالبان از منابع دیگر هنوز دسترس نیست. خبرگزاری روسی تاس از قول مقامات طالبان خبر داده است که این گروه در عملیات در ولایت فوروب چند عضو دیگری داعش را بازداشت کردند که در میانشان شهروندان تاجیکستان هم هستند. در همین حال چند روز پیش وزارت کارهای خارجی طالبان خبر داد که یک هیئت به دیدن کنسولگری افغانستان در شهر خوروغ مرکزی ولایت بدخشان تاجیکستان رفت. همکاران ما این موضوع را پیگیری دارند و اگر چیزی به دست آوردند در برنامه اخباری آزادی پیشنهادی شما خواهیم کرد. یک گروه از مخالفان حکومت تاجیکستان بر ضد سفر احتمالی رئیس جمهور امومالی رحمان به کشورهای اروپایی اعتراض کردند. تظاهرات روز 25 مارس در نزد بوندستاگ پارلمان آلمان در برلین برگزار شد. تقریبا 30 زاده بدخشان نیز در آن شرکت کردند. ناراضیان از حکومت آلمان به دولت‌های دیگری اروپایی خواستند از امومالی رحمان به عنوان رهبر خودکامه پذیرایی نکنند. رئیس جمهوری تاجیکستان روز 21 مارس برای شرکت در نشستی بخشیده به آب به آمریکا رفت. پیمان ملی ائتلاف 4 سازمان مخالفان میگوید او تا 29 مارس به اروپا میآید. مقامات تاجیکستان سفر جناب رحمان را به اروپا تصدیق یا رد نکردند. و چون معمول در این قسمت برنامه از قرب اسعار در تاجیکستان میگویم. بانک ملی امروز 27 مارس 1000 روبل را 142 سومانی مقرر کرده است. نرخ $1 10 سومانی و 91 درم و 1 یورو 11 سومانی و 71 درم است. قرب اسعار در بانک‌های تجارتی و صرافخانه‌ها میتواند کمی فرق کند. سپاس از شما برای همراهی بیننده عزیز. خبر و گزارش‌های جالب و مهم دیگر را چند ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی پیشنهادی شما میکنیم.